ассалому алайкум дӯстони азиз, умедвор ҳастам ки ҳар яке шумо хуб ҳастед. Имрӯз хостам ки дар бораи баъзе саволҳои бачаҳо ва камтарак оиди бозори интернет ва интернет-магазин бо шумо суҳбат кунем. Агар давраҳои пеш мо бозорро фикр кунем, яъне ҷойҳое ки нав кушода мешуд, шахсоне ки дар аввал медаромаданд, ҳоло аллакай дар он ҷо гигант ҳастанд, бизнесменҳои калон ҳастанд, ё ин ки дар ягон бозор, дар ягон таргоҳи центр рафта барои ҷой гирифтан вақтҳои пеш бояд мо ягон шиноси хуб дошта бошем ё ки ягон тағал дошта бошем. Лекин ҳоло ин тавр нест дӯстон. ҳоло он қадар бизнес кардан осон шудааст ки масалан мо дар интернет дар любой платформа метавонем ки бизнес кунем. Вақте ки мо 5 сол пеш даромадагӣ будем, аллакай интернет-магазин хеле хуб кор карда истодем ва шумо ҳам имконият доред ки мисол интернет-магазинҳои худро кушоед. Баъд аз 5 сол шояд мебинед ки аллакай талабот бисёр мешавад. Рӯз аз рӯз талабот зиёд шуда истодааст. Агар мо ринокҳои масалан тарафҳои Америка ё ин ки давлатҳои Европаро бинем, ҳозир қисми зиёд, яъне 70-80% аллакай тариқи интернет заказ мекунанд. Дар Русия ҳам ҳоло ҳам хеле шуда истодааст. Дар Тоҷикистон ҳам аллакай мардум бисёртар заказ карда истоданд. Ман фикр мекунам ки пас аз 5 сол 70 ё 80% мардум аллакай тариқи интернет заказ мекунанд. қариб ки ҳозир ҳоло худатон хуб медонед, мисол тариқи маркетплейсҳо ҳатто хӯрокро ҳам заказ мекунем, мисол одежда, обув, ҳама чӣ ҳоло тариқи интернет шуда истодааст. Барои ҳамин шахсоне ки ҳоло ҳам медароянд дар интернет, дар бозори интернетӣ, шумо имконият доред ки мисол бизнесҳои худро пеш баред. Пас аз 5 сол шояд ки аллакай дигар даромадан бениҳоят душвор мешавад. мо ҳама инҳоро ба ҳисоб гирифта курси роҳномаро кушодагӣ будем ки саволҳои бачаҳо зиёд шуд. Ман хостам ки дар бораи саволҳои бачаҳо якбора умумӣ карда ҷавоб диҳам. Курси мо яъне барои кӣ аст? Шахсоне ки мехоҳанд ки тариқи интернет бизнес кунанд, яъне интернет-магазин кушанд, масалан дар Инстаграм, дар Телеграм. Инчунин нафароне ки мехоҳанд яъне без вложений кор кунанд, бо ҳамин як телефони худ, масалан дар як рӯз 1-2 соат вақти худро сарф карда, барои инҳо ҳам имконият ҳаст. Шумо масалан пешбарии интернет-магазин, тарзи сохтанаш, ҷобаҷо кардан, публикатсия кардан, ҳамин корҳоро ёд мегиред. ҳоло зиёд соҳибкорон ҳастанд ки яъне мехоҳанд ки бизнесҳои худро онлайнӣ кунанд. шумо метавонед ки ба онҳо пешниҳод карда, яъне бизнесҳои онҳоро пеш баред. мо аллакай яъне ба наздикӣ як телеграм канал кушодем, интернет-магазин ки барои ҳамин ба як шогирд 6000 рубл додем, гирифт кушод дод. Ҳамин корро дар 3 соат кард. яъне шахсоне ки ин тавр без вложений мехоҳанд, ҳамин тавр ҳам метавонед кор кунед. Инчунин курси мо барои шахсоне ки яъне бизнес доранд ва мехоҳанд ки бизнесҳои худро онлайнӣ кунанд, дар интернет гузоранд, яъне интернет-магазин кунанд. ҳоло ҳам қисми зиёди клиентҳо ба интернет-магазин рафта истодааст. худатон хуб медонед, шахсоне ки ба интернет пайваст нестанд, рӯз аз рӯз дар бизнесшон минус шуда истодааст. яъне ранги 3 сол пеш, 2 сол пешро агар гиранд, ҳоло он хел савдошон нест. чунки маълум аст ки охи ҳама қисми зиёд ба интернет рӯй оварданд. Инчунин шахсоне ки яъне интернет-магазин доранд, ҳоло кор карда истоданд ва мехоҳанд ки клиентҳои худро зиёд кунанд. Интернет-магазиншон он қадар хуб пеш нарафта истодааст. барои онҳо низ курси мо бениҳоят фоида мекунад. боз шахсоне ки аллакай блогер ҳастанд, мехоҳанд ки просмотрҳои худро зиёд кунанд дар Инстаграм, аудитории калон ёбанд, яъне рилсашон просмотри хуб гирад. барои онҳо метавонанд ки яъне аз курси мо истифода баранд. охирон шахсоне ки мехоҳанд ки аз нов блогер шаванд, ин корҳоро омӯзанд, онҳо метавонанд ки мо дар ин курс ҳамин чизҳоро ёд метаҳем, яъне чӣ хел аз нов блогер шуда, яъне аудитория ҷамъ карда. онҳо ҳатто метавонанд ки агар худашон изо мекашанд, яъне бо дигарҳо ҳамкорӣ кунанд. ягон шахсоне ки масалан специалист эксперт ҳастанд, бо онҳо якҷоя мешаванд, онҳоро видео карда инстаграми онҳоро пеш мебаранд ва якҷоя метавонанд ки аз Инстаграм пул кор кунанд. мо аллакай якчанд рояшро дар курс гуфтагӣ ҳастем. инчунин дар Телеграм интернет-магазин кардан метавонед ки ҳамаи инҳоро омӯзед. акнун дарсҳои мо чӣ хел мешавад? дарсҳои мо дар Телеграм канал мешавад. яъне шахсоне ки коруборашон бисёр аст, дар дигар ҷо ҳастанд, мо ҳамун видеоро карда дар Телеграм канал закритӣ мегузорем. шумо медоред тамошо мекунед. агар як бор нафаҳмидед, 2 бор, 3 бор мебинед, саволҳо шуд, ҳатман
бо алоҳида гурӯҳ аст ки дар он ҷо куратору ман худи ман низ ҷавоб медиҳам, дар он ҷо саволи худро медиҳед ва ҳамин тавр қадам ба қадам метавонед ки ин корҳоро омӯзед. баъзе мо дарсро через дем мондага ҳастем аз сабабе ки баъзеҳо дар кор ҳастанд, смени шаб кор мекунанд, вақташон намерасад, яъне дар тамоми ҳамин 2 рӯз ҳама имконият дорад як дарсро гузарад, боз дарси дигарро партоем. Курси мо бояд пурратар фаҳмонам ки дар бораи чӣ? Дар бораи яъне интернет магазинро қадам ба қадам сохтан, аллакай шумо хуб фаҳмидед, яъне блогер шудан, пеш бурдани интернет, хулоса дар бораи бозори интернет ки мо дар курс чӣ хел боро анализ кардан, яъне клиентҳоро анализ кардан, конкурентҳои худро анализ кардан, реклама сар додан, аудитория зиёд ҷамъ кардан, продажи худро зиёд кардан. Хулоса ҳамаи ҳаминро мо дар курсҳо метавонем ки ба шумо омӯзонем. дӯстони азиз, курси мо ҳамагӣ яъне то рӯзи 27 охирон рӯзи аксия аст, нархаш арзон аст, баъдан курс бо нархҳояш қимат мешавад. то рӯзи 31 ва рӯзи 31 декабр курси мо ба пуррагӣ маҳкам мешавад ва дарсҳои мо бошад рӯзи 3 январ сар мешавад. шахсоне ки мехоҳанд ки дар ҳақиқат бозори интернетро омӯзанд, аз интернет пул кор кунанд, барои онҳо яъне рақамҳоро мегузорам, ё ки дар поён ё ки дар видео ба ҳамин рақамҳо WhatsApp, Telegram ҳаст, дароед, нависед, оиди нарху наваш аз ҳамонҷо фаҳмед, оиди аксия ва баъдан метавонед ки ба курси мо дохил шавед. курсҳои мо ҷойҳояш ограничения дорад ки хело ҷойҳо кам мондагӣ аст. шахсоне ки дар ҳақиқат мехоҳед имкониятро аз даст надиҳед, ҳамагӣ яъне як суткаи дигар зиёдтар монд, вақт бениҳоят кам монд, ҳаракат кунед. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. боз саволҳо бошад ба менеҷери мо нависед ва дар бораи маълумоти пурраро метавонед ки гиред.